салому алейкум мухлисони ММА. ба канали шермардон хуш омадед. барои ба мо мотиватсия додан дар канали мо обуна шуда дар ҳамин видео ҳатман лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. имрӯз варзишгари тоҷик Муборакшоҳ Муборакшоев намояндаи клуби Аҳмад Тоҷикистон ба зидди варзишгари озарбойҷонӣ Наим Довудов муҳориба хоҳад кард. бояд гуфт ки онҳо аз рӯи қоидаҳои бокс муҳориба хоҳанд кард. муҳориба соати 19:00 ба вақти Москва оғоз шуда, прямои эфири ин муҳорибаро метавонед дар телеканали Матч ТВ тамошо кунед. агар ёфтанаш барои шумо душвор бошад, пас дар зери комментарии ҳамин видео силкаи телеграм канали мо ҳаст. дар омада обуна шавед ва мо пеш аз оғози муҳориба силкаи прямои эфирро мегузорем ва шумо метавонед бе ягон душворӣ муҳорибаи ин варзишгари тоҷикро тамошо кунед. мо бошем барои Муборакшоҳ муваффақиятро орзу карда аз ӯ як муҳорибаи ҷолибро интизор хоҳем шуд.